ассалому алейкум подписчикони азиз, хушомадед ба канали мо. хеле ва хеле шуд ҳастам ки ин лаҳзаҳо низ бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро дастгирӣ карда истодаед. дӯстони азиз, дар имрӯза видео ман мехоҳам барои шумо якчанд паплинои гулои нава, чӣ хеле ки савдогар гуфт гулои 2021 нишон диҳам. бисёрам нусхаҳои хушрӯ мисли туркия ҳастанд нусхаҳошон, вале ино паплинои ғавси хушрӯанд, паплинои амидоинган, бисёрам мулоим, хушрӯ, марҳамат бинед. нархҳои ино аз 100 сомон то 120 сомонай. шахсоне ки барои оптум харидорӣ кардан мехоҳанд, ба онҳо бо арзон мешава. ин нархҳое ки ман гуфтаистам бо арзон мешава. ҳозир нархи донара ба назар дорум. марҳамат тамошо кунед чӣ қадар паплинои хушрӯ, нусхаҳои туркӣ. и полосати дуранг дошт, нав ранги дигаршам нишонтон додум. ай боша ранги дигараш. шахсоне ки дӯстони азиз мехоҳанд омада мустақилона аз корвон харидорӣ кунанд, марҳамат тарафи корвон сити якум ряд таги нависо биёед. анами ряда бисёрам паплинои хушрӯ арзон фурӯхта мешава. бинед чанд ҷора муқоиса кунед, баъдан метавонед ки мисол харидорӣ намоед. анами гулам бисёрам хушрӯвай, гули нав аз ин рангш бошад, дута ҳастай, ду ранг дора. анами нусха анамихе гулуш, гулои калони ҷудогона мисли ваяй баста баста карда ҷудогонаян гулош. ана ранги дигараш. инора бинед бо чихе сангчоҳои тозакати оро додагиян, бо хушрӯтар метова. ози бо дигаша нишон метиҳам. тамошо кунед. паплинои беҳад ғавси хушрӯанд. дӯстони азиз, ана ин намудаш боша паплини 3D. гулош ҳам евростиля, мисол дар ҳама ҷо пӯшида мешава ва ҳам гулош чӣ хеле ки мегӯянд зинда метова. ҳами вайш нусхаш 3D паплин, сангчои сваровски кати оро дода шидагиай. чӣ хеле ки гуфтум нархаш аз 100 сомон то 120 сомона. касоне ки мехоҳанд харидорӣ кардан ки мо доставка кунем, пас дар WhatsApp нависед, дар WhatsApp ки дар рӯи экран ҳаст нависед, ман бо пурратар мефаҳмонам. ана ин нусхаям навай, анами паплин гули тамоман навай гуфтию гапо. бисёр мада писанд омад. бисёриҳо дар тобистон мисол ранги сиёҳ харидорӣ намекунанд, зеро ки гармира ба худ ҷалб мекунад. вале бинед нусхаш чӣ қадар хушрӯвай дӯстони азиз. бо анам хел сангчоҳ кати оро дода шидагиай. я марҳамат ба касе ки дар кор бошад биёед аз корвон бинед. анаи гулмайдаям бори новинкаяй, чӣ хеле ки ба мо савдогар фаҳмонд. и чанд рангш ҳастай, вале айни замон танҳо ҳамин рангша санг задагӣ ҳастанд. баъд барои ма ба навор гирифтам. аз ана инам бисёрам хушрӯвай. инам бо сангча оро дода шидагиай, евростил. аз ин ду ранг ҳастай. ям амхе нусхаи паплинои туркияй. аҳамиятие дӯстони азиз. ҳозир ранги дигаршам нишон метиҳам. боварӣ дорум ки ба шумо писанд хоҳад омад. ана ин намуд паплино бошад. будан ино охири сезон мода шида буданд, чӣ хеле ки мегӯянд порсол, вале бисёрам гулои хушрӯанд, харидоришон мекунанд бисёртар. барои ҳавай ма боз ҳам ба навор гирифта пешниҳод кардам. ана ин нусхара бинед чӣ қадar хушрӯ метова. и паплини навай, нусхаи навуш бисёр ҳам паплини ғавсаки мулоими хушрӯ. нусхаи адрас боринай.
агар ёд дошта бошед порсол ба ҳамин монанд 3 ранги дигар буд. ман ваёра пешниҳоди шумо карда будам, нусхош камакак дигар буд. паплини дигаре ки бисёртар мехаранд анамин намуд доингай бисёр рангҳои ярки хушрӯ дорад. касое ки дӯст медоранд ам хел рангора марҳамат бинед. паплини мисол рангаи хеле ва хеле зебову хушрӯ доинг. ана ин намудаш боша паплина ду ранг дора. озиҷада ман як рангша ба навор гирифтагиям коричневи. касое ки мехоҳанд аз ин намуд марҳамат омадааст корвон харидорӣ кунед. чӣ хеле ки дар дигар видео ма гуфта будам дӯстони азиз, мақсади ма барои шумо нишон додани янами новинкаҳо, чӣ вай посудаяй, чӣ мебелай ва ё чӣ материалай. материал ки чизи сабуктарай, мисол вақте ки хоҳиш мекунам подписчико ки харидорӣ карда равон кунед, амина ма дастафка мекунам. а дигар чизо бошад танҳо барои шумо фаҳмондану нишон доданай. дӯстони азиз, умед дорам ки камакакам боша ба шумо кӯмак мешавад ки мисол духтаро метавонед ки мисол сурат гиредан амин паплине ки ба шумо маъқулай ба волидайн ё хештабор дар тоҷикистон равон кунед, пулша равон кунед. ба шумо мисол амин паплини дилхоҳтона ё ин ки ягон материали дилхоҳтона осон харидорӣ карда тавонанд. барои ҳавай ҳам мақсади ман анаминай. дӯстони азиз, шояд ки дар бозор рости чанд дуконҳо ҳастай, шояд ки ҷои арзон боша, шояд ҷои қимат боша. барои ҳавай дӯстони азиз, дар ҳар видео ман огаҳ мекунам ки бозор ки омадед як бор чарх зада муқоиса кунед нархошона ва баъдан аз анамон ҷои гуфтагӣ харидорӣ кунед, аз ҷое ки ёфтед арзон. анамин намудам дугл дора, тёмнасинию кабуд хушрӯ метова бинед. дастаҳои гули ҷудогона аҷоиб хушрӯ. ҳам платья духтанда, ҳам куртаи мисол куртапочаи тоҷикӣ духтанда. ана евростиле ки нишон дода будам дигар ранг буд. анамин намудшам ҳаст бардовиш. касоне ки хоҳанд аз ин рангш бинанд. ҳамин нусхаи туркияй дар паплинои мисол 250 сомонаву 300 сомона анамин хел нусхаҳо ҳастанд. дӯстони азиз, анаи паплина ман пештарак нишон дода будам чанд ранг дошт. ранги тёмнасини ҳам дошт. рости ҳамин ранги тёмнасиниша дар оптовико аллакай пайдо карда наметавонед, зеро ки намедонам чӣ хеле ки ҳамун рангша бисёртар харидорӣ карданд ва ҳоло анами фақат анами рангаш мондагиай бардови. гули майдагул анаи намуд ҳаст, гули хушрӯ, вале чӣ хеле ки мегӯям дар камера уқа хушрӯ омадагӣ нестай рангаш. ина дӯстдорони гули майда метавонед омада аз корвон анамин таги нависо ҳамин гула аз наздик бинед. агар писандтон омада бошад метавонед ки харидорӣ кунед. бисёр анаи ба ман писанд омад. аз ин ду ранг астай. анамин гулое ки мебинед коричневи тофтестай пудрови цветай. чун аз наздик мебинед бисёрам хушрӯвай. паплинам намудуш аҷоиб метова. анаира бинед сангчои сабз бирӯзови сангчои бирӯзови катёро додагиянд аҷоиб туфтагай. анаи ранги дигаршай. анаи ранги дигаршам бисёрам зебанда хоҳад буд барои бонувони мо. бинед гули аҷоиб. дӯстони азиз, аз анаин намуд боша, аз анаин нусха 3 намуд буд, 3 ранг буд. ранги коричневиша бисёртар харидорӣ кардан. ҳоло боша фақат анамин замини сиёҳ мондагиаю, заминаш сиёҳ намуд. баъд бардовӣ, анаи бардовӣ мондагиай.
боқи мондаш тамом шуд. танҳо ҳоло анами ду вай мондагиай узор. бисёрам хушрӯ вай. ба касе маъқулай марҳамат